4 бародар ҳастем, мешавад ки 3 нафари дигар бегона қур шавад, як гов гирифта қурбонӣ кунем? 2 бародар фақат аз ҳамин як оила боша бояд? не бегона бошадам, 4 фақат бародар. ҳама 4 бародар бо 3 каси дига аз бегонаҳо. 7 кас ҳама бо мақсади қурбонӣ бошад. Бале, бале. بعد ба ҳамун пӯсту сару поҳошам 7 кас шарик аст. бо розигии ҳаминҳо ё садақа карда мешавад ё байни худотон тақсим карда мешавад. пули қассобам масалан 70 сомон бошад 10 сомонӣ мешавад. 140 сомон бошад 20 сомонӣ ҳама метиҳад. фаҳмо? фақат ҳама бояд бо нияти қурбонӣ. як нафар агар қассоб гӯд ки ман 6-ум 7-ум нафар ман ва ҳаққи худама ман мефурӯшам гӯд, агар ботил аст қурбониҳотон. 7 нафар ҳама бо мақсади қурбонӣ бошад. ин қурбонӣ зарар намекунад бародаро. агар касе имконият дошта бошад ҳама аз доми худаш кардан гирад, метавонад масалан 50% захира кунад, охир хӯрда мегардад 2 моҳ 3 моҳи дигар. метавонад агар шароиташ тангтар бошад 90% захира кунад, 99% захира кунад ба қадри дороиш. яъне ҳамин пул ҳеҷ ҷо намерад. сахт масалан шароиташ вазнин аст, наметавонад ҳамиваи хайр кунад ё 3-1 наметавонад хайр карда, бигузорам 3-1 нею аз 10-9 худаш бигирад ва 1 хайр кунад, масалан 1 кило 2 кило хайр кунад, боқӣ мондаш захира кунадам аҷри азим мегирад. ва иншоаллоҳ Аллоҳ таоло ин қурбонӣ ва ин амалҳои солеҳи ина назар мегирад. амали солеҳ ба хоҳари худаш даъват мекунад. шумо як амали солеҳ кунед, Аллоҳ таоло шуморо муваффақ мекунад ки бо дигар амали солеҳ кунед. اون عملی صالحتون سبب میشد که با عملی صالح تر کنید. در نتیجه شما خوشبخت میشید. من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حیاة طیبه. الله تعالی میگه که کسی عملی صالح کنه، خواه مرد است خواه زن، به شرطی که مسلمان باشه، ما برای او حیات خوشبختی میدیم. عملی صالح سبب خوشبخت شدن آدم میشه. از جمله عملهای صالح که همسایه نماز در قرآن است، این قربانی هست. بنابراین قربانی عملی صالح است. برادرای عزیز اجرا کنید تا کسی امکانیت چه امروز دارد. کسی ندارد هیچ گپی نداره. پیغمبر صلی الله علیه و آله از نام شما کردگی هستند.